ана духтарако бо хоҳиши зиёди шумо боз ҳам мағозаи осиё омадаем нигоҳ кунед иҷо фақат аксия мешава двойкаи лёна фасониша диден 60 сомонай бовар мекунен нархе ки дар ягон ҷо нестай 60 сомоне ана и вариантчам ҳастай расветкоҳош кати нигоҳ кунед хушручае ҳамаги 60 сомон и цвет шаида хушрувай и шаишда хушрувай марама духтаро лён брукакош кушодаки фасон боре ки 200 сомон 150 кам набуд ҳозир ҳамаги 60 сомон шудагай даставкаям доранд духтаро касоне ки имконият омадан надоранд ина марҳамат и расветкора бинен и вариантора бинен чихе хушрай ва ҳами юбкадоршам 60 сомонай кӯя бор нишонте духтаро нигоҳ кунен интихоб чихе бисёрай 60 сомон беҳад хушру беҳад фасон ҳамаги 60 сомоне нархе ки дар ягон ҷо нестай анаку нигоҳ кунен духтаро суроғара мефаҳмонамтона 102 микрорайон рӯ ба рӯи родоми се инаи курташам ҳами хелай 60 сомонай духтаро бовар кунед ду баробар қариб арзон шудагай рӯ ба рӯи родоми се бари супермаркети сомон мағозаи осия духтаро фақат иҷада аксия фақат инамхе скидкои грандиозный баъд сар метиҳанд мана юбкои фасони хушрӯам 60 сомон шудагай инам ҷа мақсад чизе мегирен ку 60 сомонай ин нарх дар ягон ҷо нестай фақат мағозаи осия дора ин нархора элон духтарако қафо намонен аз аксия нигоҳ кунен скидкаи грандиозный рафтестай дар мағозаи осия нигоҳ кунен пастелои фасони воимаи хушрӯ диден чанд намуда иҷа вишифкадоршам ҳастай гулдоршам ҳастай ина мучам ҳастай 99 сомон шудагай дуодама калонаки фасонак иҷада нигоҳ кунен болода чанд намуди дига дора ҳамоям дуодамо 99 сомония бори 180 сомонае духтаро 99 сомон шудагай вишифкадоршам гулдоршам аднатонишам мақсад 99 сомон марамад иҷада дигар намуди пастелоям доранд иношам бо нархи дастрас пешниҳод мекунанд ина болишт мегирен пастелни билё мегирен чизе мегирен марамад суроғара мефаҳмонам бихезен биёен шарфои хушрӯ двойкои хушрӯ платья материал ҳами чизе мегирен инҷа обуфои фасон ҳамаш скидкаи зури бад шудагай суроғара мефаҳмонам 102 микрорайон тамошобино рӯ ба рӯи родоми се бари супермаркети сомон мағозаи осия ки ҳама вақт инамхе скидкои зур дора инамея 150 сомона шарфай ҳозир боша 80 сомон любой таштидагай марама духтарако биёен ана духтарако бо хоҳиши зиёди шумо боз ҳам мағозаи осия омадагем скидкои грандиознишона сар додаган 99 сомон инамхе пастелои фасон 99 сомонае ду одамаи калони хушрӯвай янамуд материали инами хушрӯвай ки шахсан ман хидмдорум истифода мебарам хушрӯвай духтаро шушта истифода мебарем иҷада пахтагишам ҳастай лёншам ҳастай вайшам ҳастай жаткашам ҳастай мақсад чанд вариантай тамоми намудуш 99 сомони ду одамай инҷа нигоҳ кунед пачка доранд вариант беҳад бисёрай дастархон пастелни билё чизе мегирен манаи тарафда курпаву болишту дигар адиёлу ҳамаи чизи скидка дафтидагай марамад бо нархи арзон биёен аз мағозаи осия харидорӣ кунен ҳозир суроғашам мефаҳмонам ини тарафтам будай дидем болиштои хушрӯ рӯ ба рӯи родоми се бари супермаркети сомон 102 микрорайон мағозаи осия духтаро мағозаи осия ҳама вақт инамхе скидкаҳо дора марамад бихезен биёен аксия боша анам хеле аксия боша охи духтаро нигоҳ кунен скидкаҳои грандиозный бад рафтестай шарфои дубай шарфои фасони хушрӯи воимаи боида ҳамаи ҳами 150-180 сомонӣ буд ҳозир скидка шидагай бовар мекунен 80 сомон кадомеша мегирен духтаро мағозаи осияда тамоми намудуш 80 сомоне ира бинен ишаишда хушрӯвай тамоми вариантҳо 80 сомонияй духтаро бовар кунен ҳама вақт иҷа скидкои зур мекунад ино борои арзонак нестанд ҳамаш борои оригиналанд ина як боракак биёен хитон сифатча намуча ҳама тарафа бинен баъд харидорӣ кунен ки 150 бисёри кам набуд ҳозир боша 80 сомон шудагай холаҳои тӯйдор духтаракои хушрӯ марамат суроғара гӯш кунен 102 микрорайон рӯ ба рӯи родоми се бари супермаркети сомон анами хел вай материалошонам хушрӯвай шарфошонам хушрӯвай хулас буракои воимаи бад скидка шудагай марамат биёем вай духтаро ана ира акция меган нигоҳ кунен сер санг итальянкои фасонак нигоҳ кунен чанд намуд дора 180 сомонӣ кардаган сангош сваровския духтаро гулоша бинен чихо гулои хушрӯ дора каседа дар корай марамат биёен ира бинен охи ишаишта фасонай мана санго сваровски
сер сангак ини модела бинен охи чихе воймакай духтаро 180 сомон скидкаи зури бад рафтеста биёен ай пеш бо чанд намуд намхе вариантои бои фасон бисёр дора биёен бинен харидорӣ кунен материалш ранги японкай гуна қиматай ранги ҳавайаре ки итальянкая ира бинен духтаро чихе хушрӯчай шушта шута бовар кунен хелда бадан роҳат мекунад шушта шута мепӯшен интихоб зиёдай як либоси 180 сомон ай духтарако набора диден ҳатман барои модарҷоно барои худтон биёен бинен харидорӣ кунен суроғара мефаҳмонам медонен 102 микрорайон рӯ барои родоми 3 бари супермаркети Сомон анамихе материало анамихе шарфу куртоҳо пастелни билио ҳама чиз скидка шудагай марамат хоҳишмандо омада харидорӣ кунен ҷара бинен чихе бисёр айгулош тамошабинони азиз боз ҳам мағозаи Осиё омадагем бозам скидкаҳои зури бад сар додагам ҳозир мерем нишонтон мекунем нигоҳ кунен 102 микрорайон рӯ барои родоми 3 даем бари супермаркети Сомон инами мағозаи Осиё мешавад хулоса ҳозир мерем бовар кунен двойкаора 60 сомон кардагиянд такшора пастелни билиора мақсад бисёри чизора скидкаи калони бад сар додагиянд боварӣ дорам ки омадаен маъқултон мешава инаи қисма нигоҳ кунен ҳамха пастелҳои хушрӯи додама 99 сом шудай бовар кунен духтарако ира бинен инаи двойкаи лёнайку 200 чанд сомон буд ҳозир нархи 60 сомон шудагия бовар мекунен беҳад скидкаҳои зур доранд марамат биёен баъдан комплектора бисёриҳо мепурсанд баъдан тоқоҳора мепурсанд бисёриҳо ино ҳамо тоқоҳои оригинале ки мисол нархошон 80 сом 100 сом айку иҷада 50 сомонай мана марамат моделакоша биненда 50 сомона ҳамаш 50 сомия тоқош ҳамаш 50 сомонӣ ҳамаш намхе фирминиёи брендовиёи адихтаро кадо меша мегирен ина 50 сомонӣ кардаган анамхе моделҳои фасона шумо гап занен боз расмоша мепартоян комплектошон боша 80 сомоная и аму оригиналҳои адихтаро ҳаму хушрӯя марамат суроға 102 микрорайон рӯбарои родоми 3 бари супермаркети Сомон анаи ваёшонам оригиналай пижамаошон духтаро бигирен раҳмат меген ҳамаш скидка шудагия 99 сомон